Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинои мо бо хабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якм мошини фурӯшӣ аз Сарбадро Mitsubishi Pajero аст ки соли бароишуш 1998 сола. Бензин газ ҳардаш кор мекунад, мегӯяд объем мотораш 2 литр, коробкаш автомат ки мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин радной краска ки 4 та блонои 60%, 4 та диска, салон тоза, электропакет, кондиционер, 1 сола ҳуҷҷат, хадавои нав кардагӣ аст, аккумулятор, скамейкаи нав, чихол, ягон ҷош умуман задагӣ пӯшидагӣ надорад. Срочно мега бемор дорем, мега ба ҳамин хотир мошина арзон мефурӯшад. Мега дӯстони азиз, мошин 40 000 сомона ки боз муомилаи хуб ва арзонтар метиҳад. Мега аз шумо илтимос ки фақат одамони харидор бемор доштан арзонтар метиҳанд. Мошин ягон расход умуман ягон чӣ надорад. Мега фақат мегирӣ ҳай мекунӣ, ҳамаш ҳуҷҷат, хадавои кондиционер, электропакет, ҳама чизои радноиш кор мекунад. Мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон азиз нархаш 40 000 сомона арзонтар карда метиҳад. Мега соҳибшона ки бисёртар арзон мекунад. Срочно рақамҳои Тоҷикистоншон кор мекунад дӯстон азиз ва имо WhatsApp ҳам дорад. Имо WhatsApp то ки найсен ё ки дар рақамашон тамос гирем Mitsubishi Pajero бадрон. Кадоме ки агар ҳамин маълумотош кам бошад дӯстон азиз марҳамат тамос гирен, қатихчон гап занед, срочно мега сом дар кори марҳамат. Мошини фурӯшии навбатии Сарбадрон Opel Astra RAHSH аст ки соли бароишаш 2012 соли бадро 2012 солои навшай. Бензини холи аст, объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш автомат. Мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 4 та баллонои пачкаи зимни ва 4 та баллонои тобистона ледни ҳам дорад ки 4 та диска, салон тоза, радной краска, кожни ва электрокавет, кондиционер, мултирул, обогрев сидения. Яъне ки мошин полни худ комплектация мега комплектация ҳамин хел аст. бардони азиз, мошин обши ҳамаи чизои лозимиш ҳастай. бе ягон камбудӣ дар шаҳри Москва дар Россия қарор, яъне ки город Одинцовск гуфтагӣ аст, райони Одинцовск, яъне ки Москва. Срочно мега мефурӯшад бо нархи 500 000 рубл бо савдои хуб мекунем мега ва вариантҳои алишам ҳаст. бардони азиз, яъне ки толқа дар Тоҷикистон боша мега ягон Porter ё Kia Optima ё ки Range Rover ё ки тракторои Беларус ё ки Toyota Camry 2 боша. ҳамин хел вариантҳо боша мега қатъи мошини Тоҷикистон ҳам алиш мешавад. Кадоми сумкати мехара мега арзони хуб мекунад. дар рақамошон имо WhatsApp пайваста рақамҳои Россия аст кор мекунад. марҳамат, дигар маълумотша аз соҳибашон гирем. мошини фурӯшии навбатии Сарбадро Opel Vectra аст ки свети сафедаш соли бароишуш 1993 сола ки бензини холия мега соҳибшон. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мотор мега 100% радной краска мега, хадавоиш нав кардагӣ. мошин мега нахадуай. дар территорияи Душанбе қарор дорад. нархаш 20 000 сомона ки дӯстони азиз боз муомила ва савдош дар назди капоти мошин. 93 сол 20 000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. марҳамат, пурра карда дигар маълумотша аз рақамошон гирен. шумо магарам хали мошинои майда, мошинои калон, хона, замин, квартира, мағоза ягон техника дошта бошем барои фурӯхтан дӯстони азиз, марҳамат, суратҳои оригиналаша, қатъи маълумотҳои пурраш дар номерои имо WhatsApp рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯш рекламада мемонем. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед. мошини фурӯшӣ аз Сарбадро Mercedes-benz C-класса ки сечка соли бароишуш 1994 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотор 1.8 литр, коробка механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. сечкаи классикаи бадро 4 та диска, 4 та баллонои 80%, 2 дар пеш электропакет, радной краска меха сиёҳи асфал. дӯстони азиз, хай бо маълумоти пурраша мега састени сода мега магнитофон, радной краска, салоншам тоза ҳай.
номеру транзит мошина ягон расхуча гуфтагӣ нестанд. Кадомтон ки харидаем бо хай аниқ када маълумоташа мегирем. дар шаҳри Хучанди Бостонӣ қарор дорад. нархаш 35,000 сомонӣ. савдо муомила бародари дӯстӣ мекард дар назди капоти мошин. марамат хадамтон ки маъқул карда бошад метавонем пурра карда дигар маълумотша гирем. фақат дӯстонат меҳнатон мурад ки қадрдонӣ гирем, лайк камонен. чӣ мошине ки ба шумо лозиме нависен, албатта мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат сабр кунед ва агар ки мошини гуфтагитон пешниҳод чизе ки мо ёфтем, албатта мемонад. агар кадомша намоёд бисонед сабр кунед, хафа нашед. мошини фуруши навбати сабаҳатрон ваз 2107 маладош насае ки соли барои 1999 сола мега соҳиб шуд. бензини холӣ аст, объем мотораш 1.4 литри простой, экономи, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. мошин 4 балонаи 60%, 4 дискаҳои худаш, раҳднои краска сафед, ваз 2107. чихеле ки бародарон бисёр бар дар комментария хоҳиш мекунанд ки ваз 2107 моне бародарон пешниҳод шуд, баъди шумо омода кардем. марамат дар шаҳри Хисор қарор дорад. нархаш 12000 сомония ки боз мекард муомила ва савдои хуб мекунем. срочно сум дар кор мегад савдош дар назди капоти мошин. аз шумо хоҳиш дорам ки беҳуда мегад занг назананд, одамои мошинхаро биyan аз пеш бинанд ва савдои хуб мекунем мегад суми тоқа дар кора. марамат занг занед. мошинчаи фуруши навбати сабаҳдор Daewoo Tico ҳастае ки соли барои 1997 сола ки бензин газ ҳардаш ҳастае. объем мотораш 0.9 литри простой, экономни, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. электропакет дорад, салоншам тозае, ҳуҷҷатам дорад. нагуфтем чанд қадр ҳуҷҷат дорад, не ки ҳуҷҷати мошин мега ҳаста. мошин мега нахадвай радной краска сафедае. дӯстон хайхтон бинед ҳамаш балонашам хай средняй дар ҳолати кори ҳастае. срочно мега сум дар курае бо нархи арзон мефурӯша мега. диска биска ҳамаш қоидаи мошинча маладёжни фақат мегири ҳай мекунем. мошин дар шаҳри Турсун Зода қарор дорад. нархаш 11500 сомония ки камтара дига муомилаш дар назди капоти мошин. фақат ҳамин хоҳишошон аз ҳаминае ки дӯстонат аз шумо ҳаминае ки фақат одамони харидор занг зананд, яъне ки аз ҳама хубошон мегӯяд. мисол адреса мегем, яъне биан мошина аз пеш бинанд, боз муомила када мешавад. марамат тамос гиред, адреса пурсед ва рафта бинед. мошини фуруши навбати сабаҳдор Opel Vectra ҳастае ки ятае дига соли барои 1993 солае ки бензин газ ҳастае. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. мошин мега 4 балонаи средни, 4 калпакҳои худаш, салон тоза, срочно сум дар кора мега. дӯстони азиз ки мошин мегад ҳолаташ беҳтарина олия, яъне ки хай сабаби фурӯхтанаш мега срочно сум дар кора мега. 1 моҳ пеш мегад Россия омада мега мошин дар хона хуба мега, ба ҳамин хотир мефурӯша мегад, яъне ки соҳибшон неста, яъне ки фурӯхта метиҳанд ои хонагиёшон. дӯстони азиз срочно мегад сум дар кора бо нархи 13500 сомонӣ камтаре дига муомилаам дорад. мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад. ба шумо ки ягон маълумот агар ки фаҳмо набошад, марамат рақамҳошу мондагӣ аста, метавонед ки тамос гирифта бештар маълумотша гирен. шумо агарам хали мошинои фурушӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира, мағоза, ягон техника, гов, мол ягон чи бошад, дӯстони азиз марамат сурат ва маълумотша роя кунед. мо реклама эълонда мемонем. мошини фуруши навбати сабаҳдорон Daewoo Leganze ҳастае ки чихеле шумо хоҳиш мекардем. соли барои 1997 солае ки бензин газ дорад. объем мотораш 1.8 литри, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 электропакет, 4 диска, 4 балонаи 80%, кузови мошин 100%, аккумулятори пачка, мотор 100%, коробкаи мошин мега ягон расход надорад. тоза мега салони мошинам как надай. задагӣ пӯшидагӣ мега умуман надора мега. мошин масъала намехӯрад. дӯстон даже кондитсионера мега дора мега соҳибшон хайхтон бо аниқ кадагире ҳуҷҷатам доштае, яъне ки мошин как нада мега ҳамаша кадаги аст мега. ягон расход электропакет, кондитсионер, балон нав, аккумулятори пачка, хадавой ҳамаш кадаги мега соҳибшон. бохтор хай аниқ када маълумотша мега. мошин дар шаҳри Хучанди Бостонӣ қарор дорад. нархаш 17000 сомония ки боз мегад арзон ва муомилаи хуб дорад. мошин мега хеле дасти як одам нагашта. мошин мега 100% ягон расходча нагуфтанд. ба шумо ки маҳбуб бошад, марамат рафта бинед ва қадшон савдо кунед. мошини фуруши навбати сабаҳдор Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш соли барои 2000 солае ки дизеле. объем мотораш 2 литр, коробка механикае
мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега дӯстони азиз хай ҳолаташ хуб мега мошина мега нав мотор кардаги аст бардорон, яъне ки хай бо хутон бо маълумотша мегирем мумкин ки ягон меличовка коранда барои ки мошин силиш қимат арзоне ки темболи 2000 солай 4 та балонаи средни 4 та дискаҳои худаш мошин мега моторша нав кардаги астем срочна сондар кора мошин мега 100% хай маълумоти пурра асоибашо нархи мошин 17000 сомония ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нестанд серавно дар назди капоти мошин бо савдо дорад. мошин дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. марамат дига маълумот шагире аз шумо хоҳиш ки инами я лайк бепуларим хе ҷиқин аз ёдтон набура инами ҳози инами бардор ки тамошо кардисам хе лайка буҷиқин илтимос аз шумо ва имконат ки дошта бошед навора ами силкаша дар WhatsApp имотон пайдоса кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини навбатии фурӯши аст баъдон бояд тайга аст Daewoo Tico аст ки соли барои 1997 солае ки бензини холие объем моторша 0.4 литр мегад, яъне ки хеле экономия аст. коробкаш автоматай мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад 4 та балонаи простой, яъне ки 50-60%, 4 та калпакҳои худаш радной краска. мошин мегад дар ҳолати хуби техника мегад ягон камбудиша нагуфтиам мегад мошин тенҷаи састариш беҳтаринай срочна сундалакура мегад бо арзона мекунем. мошин бе ҳамонам ку арзона бардор бо ҳамира мегад соҳибаш арзони бисёртара мекунем. дар территория Душанбе нархаш 10000 сомония ки дӯстони азиз марамат боз муомилат дорад мегад срочна тоқа вариантҳои сум, яъне ки алишихи вариант фақат вариантҳои сум аст. марамат дӯстоне ки бисёр бад амхали Daewoo амхали Tico сироғ мекарда арзона коша ина ба шумо вариантҳои хуб ки 97 сол темболи автомат мошин осонак аст даже кӯдак ҳам ҳай мекунад. марамат бо дига маълумотша гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Toyota Corolla аст ки соли барои 2007 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторша 1.8 литр гуфтаги аст. коробкаш автоматай мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та диска 4 та балонаи 80%, салон тоза, кондитсионер, электропакет ҳамаш кор мекунад мегад мошин 100% мегад тоза ягон расходча нагуфтан автомат 1.8 литр бардорон бензин газ кор мекунад. кадомтон ки мехарем бо тамос гирифта маълумоти пурраша мегирем. хоб мошин дар пойтахти тарафи Душанбе дар қарор дорад. нархаш 6000 сомония ки дӯстони азиз тоқа муомила ва савдои хубаш мега дар назди капоти мошин ба телефон савдо намеша. аз шумо хоҳиш дорам ки беҳуда меган занг назанад. кадоме ки конкретна хайдор аст биён аз пеш бинанд дарун берун шав, яъне ки боз муомила дорад. марамат хайбо дига маълумот шагир аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед. фақат меҳнатомо барои ҳамин лайка ки шумо монен шутобе ки видеомо бисёртар тамошо бигирад ва лайкҳои шуморо бинанд. дӯстони азиз марамат то охираш тамошо кунед, лайка фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван, яъне ки Opel Astra F дар кузуфи караван ки соли барои 1999 солае ки бензини холия мега соҳибшон. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега нахотага мошина мега падалак карда мега мошин слишком арзони бада ки 4 та диска 4 та балонаи средни радной краска нам хел сирха бадун азиз срочна тоқа вариантҳои сум мега успед мега мошина дина, яъне ки фурӯш дар бурвар дадам бардон. агар ки шумо успед кунен метавонед ки хале кардон то успед накардан хай аз шумо, яъне ки аз ягон кас яъне хафа нашед. срочна бо нархи 13000 сомонӣ бо ягон чи мегзара мега дар назди капоти мошин. мошин мега падаркаш деса мега арзони бада мега тоқа вариантҳои суми холӣ. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 13000 сомон. марамат тамос гирем пурра маълумоташа гирем фақат одамони харидор. шумо агарам хали мошинои майдаи фурӯши арзон ё ки дигар хел қимат ё ки ягон мошинои боркаш хона замин квартира чизе ки барои реклама дошта бошем бардор марамат сурат ва маълумотои пурраша роя кунем. мо албатта дар видеои оянда реклама фурӯш ва эълонда мемонем. ин бо 12 мошини фурӯши мо пешкаш шумо кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.